Аймон силтавш бизан. Силтав кака. Карат ай тараф съёмка кардем. Барои чи? Барои ки беҳбудӣ шида, бародару, навигарӣ шида. Смияю? Ай 8 то 11. Ҷавоб барвора фурӯх, бародаро, савдои аниқ, дурӯғ не, дар болои пулем. Ина ку пачкаи пула бибинем, ина пулу панҷ, уже шаш. Ассалому алайкум ба кулли тамошобинони шабакаи Файзобоҷон. Имрӯз якшанбе, 26 июли соли 2026, ноҳияи Файзобод, деҳаи Мискинобод, бародаро, молбозор. Икарат ай тараф съёмка кардем. Барои чи? Барое ки беҳбудӣ шида, бародаро, навигарӣ шида, яй бозор ремонт рафтаистай, торуш навис мешава. Ин тараф ина нигаҳ кунед, турбо задагиай, полный навис мешава. Хинеки борун барта, худо хоҳа, қоқинаи тарафа полный ҳуй ка кушод ка. Ина стоянка, мошино меян, порядка, дига дараҳо, худо хоҳа, намемонам, бародаро, кушод мешава, ҳама порядка. Ини тараф ҷой, ина стоянка, мошин медроя ба ҳазур. Ина диде, чӣ хел беҳтарин шуда, бозор кушод. Съёмка мекунем, тамошо мекунем, бародаро, атрофам тамошо кунем. Атрофи исо исо маҳкамай. Ини тарафша тамошо кунем, неким зиндаву сарбаланд бошед. Ай кадом тарафе менависе, ҳа, ай ай иҷа, ай Корея, ай ис, ай исо, ҳазор раҳмат, бародаро. Инами дастгириҳои шумо бо иншоалло, худо хоҳа, видеои нағз нағз мешавад. Дастгирӣ карде, пешравӣ мешавад. Хай, мисол мега, ки гови ширдор иш уш съёмка ки, бародаро, бисёрш намемонам, ба худо, ҳозирам қинаи душворай, намемонам съёмкам накисуса. Боқи хонаводу сарбаланд боша. Мерем, съёмка мекунем. Аспам дуромада. Чанд сум мешегӯра? 14 000. Наи боҳор суворӣ мешава, сувория боҳор суворӣ мешаванд. Якним сола, якним сола. То чандиш гуфтӣ? 14 000. Бозор ягон сум каеста? Ҳоли чи нав омадем, чӣ накардем. Ана тӯйчак фурӯшӣ. Чанд сума, ака, нархиш? 30 000-ун. Чанд сола? Боҳор панҷа будекна, шаш меша. Бозор ягон сумишкаеста? Бозор ягон сумишкаат? Камтари сайки рӯшанида биё. Кадестан озиё? Хиди чанд сум мега? Хиди 30 000 ега, усаишка. Гарантия. Чанд сола? Панҷ, уже шаш. Бо и баҳор ҳафтеша, пешаш. Ҳо, баҳори меомад, ҳафт мешава, бародаро. Асп соз, почо сета сафед, пешиниш сафед ина. Асп ҷой? Аспи вой вали. Номеро чанда? 931 48 36 44. Бародаро, акара занг бизанед. Я ҳайш бо ҳам сурушанида, я сояй, ҷо тангай, бародаро. Тамошош ки. Чанд сум мегӯй аспа? 30 000-ум. Чанд сола? Ҳашт шидон. Бузу бозиш чӣ хела? Гарантиё? Бузу бозиш гаранти бидай, бародаро. Бозор ягон сумиш каеста? 23 тавози каестана? Ина 23 000 каестана. Аспи дашти марзо. Номеро чанда? 901 85 чор тана, бародаро, занг бизанед. Ин ҳами номеро ака хач ки маъқултон шушид, занг бизанед. Ина сағриша тамошо кунед, почоша тамошо кунед. Чанд сум сар меша? 800 сум сар меша, ка бузоло 800. Бузола чанд? Оча бача 3000, уно бузои калон 2500-и. Бо дора 1500 уна. Сиёҳ? О, унуш 1000 сум, ака. Сиёҳ дигариш 1000 сум. Ина кало як ҳафтӣ бо савдо мешавад. Молои дашти марзо? О. Молои дашти марзо. Номеротам мебинед? 3 та 5 19 97. 3 та 5 19 19 97 97. 97 97. Бародаро, занг бизанед, бо муомилат дора. Ина бисёр буда. Барои киштан 100%. Фарбиян зинда. Хосин чанд симиян ё баро чанд? Маҳалли чуме овоз тани хитан? 2000-и. Як гашта ҳамаш мешавад. Чанди кестан? Як ҳафтӣ. Кадестана? Надуди? Як ҳафти кадия надуди. 4000-и гуфтен силкора. Кабу чанда, кабу? 4000. И сиёҳ чи? Ишам чор. Бара 2000. Фарбе зур. Молик ҷай? Нуробод, бародарон, фарбе будани ки бозор, бозор кишов шуда, уже ҷо зур шудага. Мардуми Нуробод бисёр меяд. Иншоалло, худо хоҳад, бозор, бозор беҳтарин мешавад. Молош зурай, мардуми ҳамун тараф фарбе зурай молош. Нами нигаҳ кун сиркура. Чандишун гуфтӣ? Чандӣ кардам гуфтӣ? 1940 кадиян, надода андар як. Ина барора бид, барачои беҳтарин, барои зур думбора бид. Хида чандӣ мегӯй? Дувними? Ними гуфтем, савдо мешавад. Дувними мега, бо савдо мешавад, бародаро. Чандта? 80 сата аст? 67. 67 буда, бародаро. Номерора мебунем, занг бизане, бачаҳои эло кун. Ҷиано молошу молои хуб, беҳтарин, баро барои соз хриқам, бародаро. Инамиш як дунё. Номеро чанда? 908. 908. 83. 83. 89 60. 89 60, бародаро. Ина, тамошо кунед, хуб тамошо кунед думбош. Беҳтарин бар ҳамин пор намо як шиша гирифтем, ҳамво айку ҳамин як шиша пор намо гирифтем. Чанд сими аю? Ай 8 то 11. Ина, бачаҳо, молои қалаи навай аймиё пор намон барои мола якта гирифта, 8000 да шиша кису ҳол да мола. Чанде оҷи? Чӣ хеле? 28-ти бо савдо мешавад. Бо савдо Ё мешавад. Барои калон калон. Чанди кестан шуна? Шараҷа. 23-и. Се андар як кестана? 40 та бара. 40 та ая. Ранги ҳар вақта акай Раҷаб. Ина молош барош тамошо кунӣ, бо партияи навай, бародаро. Номерош бошам ахтан? Бош набуда, ина беш. Чанд сими чи номро чанда? 909. 94. 94. 81 71, бародаро, занг бизанед. Ина, бародаро, акай Сайчора суроғ мекуне, ина съёмка ш мекунӣ, тамошо кунӣ. Гӯшти бу 100 сомон мешавад, наздики 100 сомон. Хуб шад, 2000, а 1500 сомон сар мешавад. Боз модабузи пеш. Сирка чанд, кабуд сирка? Модабу сиркаҳо аз 3 то 3500. Сирко? То 3500. Фаҳмиди, модабуз ай 1600, 1700, 1800 сар меша. 2200 сумети модабуз қадди сирка қариб ки 22 кило бор дорад, наздики 100 сомон рафта. Ина. Фаҳмиди? Любое время ҳастаю? Любое время, 24 соат магазин фаъол аст, 24 Ина, соат. бародаро, Дар 24 хидмати халқ. 24 соат фаъол. 24 соат касе ки дар кора, марҳамат. А 1500 сомон сар мешавад модабуз то 2500, сикка аз 3000 сар мешавад то Ҳастаю? Киштара метиё? Ла, албатта. Киштара мета. Албатта, такҳои хуб дорам, 2500 такҳои хуб дорам. Такош. Барои тул гирифтан. Диди, такарам ҳаста. 2300 сомон. 2300 бароҳош, ина, бароҳ. Бароҳо 2300. Номеро? Касе ки дар кора, 2000 сомон, бисквара хуб ша мебарад. Диди. Хуб шад, 2000 сомон. Номеро чанд, акай Сайчо? 935. 935. 68 04 70. 68 04 70, бародаро. Ноҳияи Файзобод, деҳар Алифон, бобои Сайчо. Любое время занг бизане, киштара мета. О, ина диди. Касе ки чорпои зинда дар кора, шам кишта мекунад. Ана, диди, бародаро, киштара мета, зиндара мета. Пеша 3500 мебаред. Сикка 3500 сомон. Аз 3000 сар мешавад сикка то 3500. Фарбия чинеки. Ина, бародаро, молои самандар ина. Ина қушқор 10 000, 10 000, шишак 5000, чори 13 000. Чори бидай. Ина мо чори панҷ буро 10 000, солуғо ай ҳами якним сар мешавад то 4000. Якним то 4000, а? Чанди кестан бозор, чанд кадан ина қушқора? Қушқороро андар як, ду тара, ила се тара. Сирқ қатиё? 8000-и кардан. Уша то 10 000 калон. Калона? Бузбала буда на самом деле. Солуқ да тай каша шишака? Шишака 400 бародару ай самандара. Дар хонарам дорад на самандар. Номрора гавза. О, да комментария бинависе, ба гав мезанем. Ягон са нарх кардите, ягон чи? Не, намидата девона роз пурсидос. Немегам. Ҷавоб барвора фурӯх, бародаро, савдои аниқ, дурӯғ не, дар болои пулем. Ина куб пачкаи пула бибинем, ина пулуш, ина диде, бародаро, савдои аниқ. Чанди додӣ, Муҳаммад? Диде, Муҳаммад мефурӯшад дувними фақат ай бозор. Муҳаммад барои хуба ҳама вақт мегирам, бародаро. Ина баланд зурам, дар дури клеткаам қаметане, ки созам барои шумо, бародар. Нива меган ки чи нива радиш ки 12 та бузай ҳамиҷа боршка истад. Ё бузора 1,5 ҳазорӣ гирифта, бузои бузбалаи зур андар як 12 буза 1,5 ҳазор, 1,5 харида, бузои зур, гӯшошун сифеди, бузбала, бузбала. Ай, бузои бузбала, бузбалаи зур. Поли ҳамин мардум ҳамин портура мефурӯшанд, нива мехаранд. Полный пуршид. 12 та буз бор кард, як гӯспанд нива дайна бо мегӯянд ки намешавад шидку яча фурвардан пеш да буршекам завқи 10 та боре ки намега пуршид, вазбинай басад. Хай, гусала 35 000 эга. Чандин гусалаша? Сеюм. Гови калон бе, 12, 15 литр шир дора мега. Бозор ягон сум каеста? 27,5 кааш бозор. Иш чанда? Да, 10,5, нӯҳш каеста нега, 10 000. Бозор чанд каеста? 22,5. Шир чанд ка дора? 10 литр боло дошта. Ина бистунош. Чандим гусалаша? Муҷи ба пеш кардем, чорум шуш мега. Ина бала. Ина номероша мемона, ака, тамошо кунӣ. Гусалачаш нарай, мода нар буда, гусала 3 рӯза буда. Ина чанд ай номерот? 909 94 96 38. Бародарони, занг бизанед. 23 та дана додем. Иё чандиян, тайлоқҳо чандиян? Иш 7,5, иш чӣ? Ҳашт, 7,5 ҳазорӣ. Қай гусалаш? Қай гусалаш бия, 16 000. Чандим, чорум гусала бо буғиз буда. Ина чанд сма, ака, чанд сма? 17 000. Гусалаш нарбоша, мода гусалачаш мода буда, 17 000. Имом буда, ина имом неста, имом ая съёмка кунем. Бо гусалачаш 14. Гусалача чанд сма? 7000. Мода акая, 14 000. Нагнаҷинам гусалача чанд сма, чанд сма, ғнаҷин? 14 000 мегӯям. Барои видео дар хасома 13 000. 13 ма қапидем, чиста дар болои савдош, дар болои савдош. Ай, Зоал, трам будро, будро, савдо кайса. Зоал, будро, ина Зоайлам дурма, савдо кайса Зоайлам. Э, бача, я муомилаи соз ку, бутеш ина, бутеш. Э, 18 кадиян, иха 18 гуфтеста, бутеш. Ба худо, савдои аниқай, бародар. Она 8 литр шир доштай, ба қачаш зур айне ки мардум туп шидина бой. Қачаш Зуайл чӣ хелай го зурай гарен. Чандум гусалашай, ака? Э, чандум гусалашай, э, бача? Чорум гусалаш. Ака, имома, э. Имон, силтавш бизан, силтав ка. Кайвон сахт савдо мекунам. Ай 18 боло мегӯям, гови сужа. Ака, имон, чанд шкад охи? Завқи бидро транда баем қапеш зури, баъд пули созш кард бахти. 16,5 ҳазор мо кадму. Ту кади 16,5, на завқи кадаеш. 16,5 ҳазор. Ака. Шир надорам, ака. Гуфтам, агар шир дошта бошад. 19,5 гуфтеса. 19,5 соҳибиш гуфтеса. Ина, ака имом, тафа бика, ака имом, охи савдо сахт шид уже. Мактуб пула 18 ҳазорш кад же, пула ҳисоб кайса. 18 ҳазор гуфта буд, ки метум, ина бо мега намешавад. 19, 18 800 сум савдо шид. Ина, 18 800 юра савдо Самандар гирифташ. Эмом зад, зад, савдора бурар. Хайр, насибаи Самандар буда. Ҳеҷ балош намезанад. Ягон балош намезанам, 100%. Касал пасал нест. Мо амира чанд бор Харида ё ки мефурӯшӣ? Мефурӯшам, амир на. Айхта де на, бачара молодец, савдо каеста, чӣ гав мезана бо, молодец. Кантам сатсми ам чо индук. И мурғо чӣ? Ё 70-ӣ. Бролеро? Мурғовиё чӣ? Мурғовӣ 60 сум, 100 сум, 30 сум айда. Заргӯшако чӣ? 30 сумӣ. 30 сумиё? 15 намешавад, чабидин сеча? Не, намешава вообще. 20 намешава. Не, уни ду та. 45 сумӣ ё 50 сумӣ калона. Балашон? Ё чӣ? Вайшон 45. Ё 45. Ё МС коробка 45. Чизота и чизота? Ё рябушкани, ё ломан брауни. Ё ломан брауни, номерош ҳамаи бародарои бисёр дорад, занг бизане, заказ кине. Ина, деҳаи Заркамар. Номеро чанда? 552 62 04 00. 552 62 04 00. Бародаро, занг бизанед. И хеле мешаванд, да, чӣ любой чӣ ҷо кунед. Ё 15 сум бо муомила дорад. Бозор, бозор. 40 сумӣ, Чанд сум метиҳам? Чанд сумӣ, анака? Ҳа? Ки боша? 100 сумӣ? 100.